баҳсу мунозира ва кайфияти норозигиро шумо бо пайдо кардан мақсади мо не. Ассалому алайкум. Life lessons. имрӯзҳо калимаҳои интернет ба занро чӣ хел карда тезтар розӣ кунондан гуфтаги мавзӯъро имрӯз барои шумо пешниҳод мекунам. аслаш бигирем, ин ҳамаро кори шахсӣ аст. ягон касро дӯст доштанаш, муҳаббаташро вайрон кардан мақсади мо ба намедарад. муҳаббат ин саршавии ҳокунӣ. ин калима ба давлатои гарбба ҷудо машҳур ва шиёраш ҳам ҳамин хел мебошад. забонамон ва менталитети мо ба калимаи ҳокуниро барои истифода бурдан туғри намебиёд. барои ҳамин ҳам пешакӣ узри моро қабул мекунед. мавзӯъро сар кардем. мард ва зан пайдо шудааст ки якдигар ба даркор ҳамин хел будагӣ ва мешаванд. баъзе шаҳрҳои давлати гарбба тамошаҳоро ба инобат нагирем. чиро ба назар гирифтагиамонро фаҳмидитон? ба хиёлам зан ва мард якдигар ба муҳаббаташ ва дилашро хусунаш ба ёин ки аз гапош не, ин умуман фаҳмонида намешудаги ҳодиса, яъне дилро якдигар ба наздикиаш ва даркориш ба изҳор мекунад. баъзеҳо аз дур ошиқ шавад, баъзеҳо инро тамоман ҳамаи ҷаҳон ба овоза карда, нишон дода, фаҳмонида ошиқ мешавад. муҳаббаташ рафта рафта барои ҳокунӣ роҳ пайдо карданаш, ин аниқ. агар ин кор намебуд, муҳаббатам дуру дароз намешуда. мумкин буд давлатҳои гарбба занҳоро барои ҳобба бурдан ҳамин ҳел калимаҳо истифода бурда мешудааст. якумаш, ҳона биё кино тамоша мекунем. ин қадами якум. духтарро остонаи хонаи ҳамин ба омаданаш, ин барои мард розӣ шудани духтарро нишон медодааст. киноро мебинад, менеми мақсад ба аниқ мерасидааст. давомаш ба фикри шумо. туро ҳеҷ кас ба наметиям. ин калима гӯшаш ки ошиқ мешудаги духтаро ба истифода бурда мешудааст. сеюм калима бошад. ҳамеша пеши ту ба мешам. ин гап то кораш буд шуда нашад, гуфтаги гапро маъноша медодааст. чорумаш, медонӣ ту духтар дилангин. таги гап ба чанд қадар дурӯғ будагиша мардо фаҳмиданд. панҷум, пешат ба истода туро ёд кардосиям. видеоро дидаги одамон чанд қадар гапои кӯҳна гуфтанаш мумкин. ин гап давлатои гарбба то ҳолӣ истифода бурда мешудааст. шаш, маро оилат ки кай ба шинос мекунӣ. ин гап хобба мебурдаги классик ва боварнок гап будагиша шумо ба гуфтанамон даркорам не, ба хиёли мо. ҳафт, пас ту фарзанддор шудона орзу карда истодиам. ин гап бошад пештар гуфтаги гапам ҳеҷ чӣ набудааст. баъд аз ҳамин гапо, яъне ба воя расидагиоя ошиқияш, яъне ки баъд аз бозиш
аз ман пештар ки кати гап заданад фарқаш не. ин гап саршавии фоҷиа ба ҳисоб рафта, боварии духтар ба даромада аз духтар пештар киҳо ки гап задагиаша ва айни ҳол киҳо ки гап зада истодагиашро фаҳмида